Драган, сарбозон биноро иҳота карданд, ба бино ворид мешаванд. шумо калаварамҳо гумон кардед ки маро дар инҷо дастгир мекунед? онҳо ҳама моро нобуд мекунанд. ҳозир вориди бино мешаванд. ба куҷо медароянд? намебинӣ дар дастамон одами онҳост. то вақте оташ дар дасти мост, онҳо моро коре карда наметавонанд. оташ суғуртаи мост. Драган, туро мекушам. ҳоло пушаймон мешавӣ, Драган. бетарс, Драган, бетарс. инро садои турк мегӯянд. аз садои турк битарс. битарс, Драган. туро нобуд мекунам. сар диҳед маро. қомандон, шояд даромада қаработакро наҷот диҳем. биёед меравем. қомандон, напаронед. ором шав, полковник. ман барои суҳбат кардан баромадам. сарбозатро дар назар дорам. ба гумонам шунидан мехоҳӣ. наздиктар биё, Драган. натарс. хуш омадӣ, полковник. дар касби интихоб кардам аз ҳама зиёд чиро дӯст медорам медонӣ? дидани душман дар муқобили худам. вале ту як тарсончаке ҳастӣ ки ҳатто ҷасорат намекунӣ ки дар муқобили мо бошӣ. доим фирор мекуниву аз пушт ханҷар мезанӣ. ин аз мардии ту. дар пеши ман ин шербачаҳои шуҷои ватанро мебинӣ? хуб нигоҳ кун. ҳамаашон омодаанд ки қасоси бародарашонро бигиранд. агар фармон диҳам, онҳо ин ҷойро ба харобазор табдил медиҳанд. сари туро аз танат ҷудо мекунанд. роҳат ба охир расид. то ҳамин ҷо будааст. акнун ба ман бигӯ, оташ куҷост? оташ куҷост мегӯӣ? саволи хуб. ҳа, дуруст, оташ куҷост, полковник. лекин ман ӯро маъоно мебарам. охир ман ҳам бо ӯ корҳои зиёдеро анҷом додам. як вақтҳо ӯ ҳам омода буд ки бо як фармони ман ҳамаи шуморо нобуд кунад. ёд доред ҳамаатон? сафсатаро баст кун. майлаш, оташ дар дарун аст. агар як нафари шумо сӯи мо оташ кушояд, дониста гиред ки ман оташро мепарронам. акнун равед аз ин ҷо. аз ин ҷо равем? хобатро ба об гӯй. ихтиёр ба худат, полковник. ман ба ту шанс додам. хубтар фикр кун. 10 дақиқа вақт дорӣ. ин ҷо охирин роҳат аст. нодуруст, полковник. роҳи ман тӯлонист. бояд ҳамаи онро тай кунам. ман ҳам роҳи мурдагон роҳ намеравам, Драган. 10 дақиқа, полковник. 10 дақиқа. ҳамин ҷо интизор шавед. салому алайкум дӯстони азиз, хушхабар ба ҳама дӯстдорони видеороликҳои ҷолиби ютуб. имрӯз ман ба шумо яке аз беҳтарин каналҳоро дар ютуб бо номи студия М пешниҳод мекунам ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин филми клипҳо, сурудҳои форам ва ҳама наворҳои хостаатонро дастрас намоед. ссилка барои гузариш дар таги видео. ҳатман обуна шавед. боварӣ дорам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд.